салому алайкум дӯстон, бародарон, мардуми мусалмон, халқи тоҷик. ёдорам даврони кӯдакиро, ёдорам даврони кӯдакиро. Саҳар соат 7 саҳар, тирамоҳ қишлоқ кӯчаллой пакеда даст, хона ба хона ид муборак гуфта ёдорам ин рӯзоро. шахсоне ки дар ҳаёт як маротиба ид кардагиянд ба ёд меоранд ин рӯзоро. надории худро ба бародароне ки дастгирӣ карданд Муборис, Шукрулло, Мирзоёр, Муҳаммад ва дигар бародарони саҳми худро дар пешравии канал гузоштан миннатдорӣ баён мекунам ва ногуфта намонад ки саҳми калонро шумо бародароне ки обуна шиде гузоштед, шумо ва аҳли хонадону пайвандонатонро ба муносибати фарорасии иди саъиди фитр муборак гуфта аз Аллоҳи мутаол баҳри шумо пеш аз ҳама имони комил ва дили соф холӣ аз гуноҳ, тани саҳат, хушбахтӣ таманно дорам. иди саъиди қурбон ки аз ҷумлаи суннатҳои пурарзиши динии халқамон мебошад фаро мерасад. рӯзи ид барои ҳама рӯзи шодиву сурур ба шумор рафта, хусусан ба шахсони сарватманд воҷиб гардидааст ки ятимону маъюбон ва муҳтоҷону камбизоатҳоро низ ба ин шодӣ шарик гардонанд. қурбонӣ кардан яке аз суннатҳои ин ид мебошад. вале фаромӯш набояд кард ки тибқи аҳкоми шариат ва фатвои фақиҳони мазҳаби ҳанафӣ иҷрои ин амал танҳо ба шахсоне дуруст аст ки шароити хуби зиндагӣ ва имконияти кофии молиявӣ доранд. ин маънӣ дар чандин ҳадиси пайғамбари ислом таъкид шудааст. салом мусулмонони тамоми дунё ва тоҷикони дур аз ватан ва тоҷикони дар дохили ватан, шуморо ба фарорасии иди саъиди фитр табрик мегӯям. доимо хушбахт, саломат, сариҳол бошед, хотиратон ҷамъ бошад, дар корҳоятон барвор бошад, бахшидани ҳамдигаратонро фаромӯш накунед. дар рӯзи ид дилҳоро пок нигаҳ доред. як бор дигар мегӯям ки иди саъиди фитр муборак бошад бародарони азиз ва мусулмонони тамоми дунё ва тоҷикони дар дохили ватан ва тоҷикони берун аз ватан. моҳи бахшидании гуноҳ аз дил кинаро дур созем ва ҳамдигарро бибахшем. агар нисбати касоне ки ноҳурматӣ кардем узр, сарбаландии хонаободӣ, тани саҳат, имони мустаҳкам ба ҳамаи шумо хоҳонам. хуш омадӣ моҳи мағфират. боз биё ид муборак ҳамватанони азиз. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.